маркази саломатии деҳоти рӯдакӣ дар ноҳияи вахш пурра таъмирталаб буд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон ва назди вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон вазъи номусоиди хизматрасонии тиббии аҳолии деҳаи мазкурро ба инобат гирифта, маркази мазкур пурра аз таъмири хушсифати замонавӣ бароварда шуда истодааст. айни замон корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд идома дорад. аз суҳбат бо кормандони маркази мазкур маълум гардид, ки то ин муддат аз сабаби оне ки шароит на он қадар хуб буд, сокинони маҳалла ба маркази ноҳия муроҷиат менамуданд. аҳолии деҳаи мазкур 14107 нафар буда ва 20 нафар кормандони тиб айни замон корҳои оммафаҳмониро оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ анҷом дода истоданд. бо пешрафти илми тиб ва рӯи кор омадани муассисаҳои хуштару замонавӣ, хизматрасонӣ ба шаҳрвандон хубтару беҳтар мегардад. бо дастгирии ҳукумати Тоҷикистон духтурхонаи мо боз аз навсозӣ карда шуда шароитҳои замонавиро ба мо муҳайё мекунанд. мехоҳем ки хизмати худро ба халқи ҳамин ҷамъияти рӯдакӣ беҳтару хубтар кунем. маркази саломатии Айниддин Қурбон аз деҳаи Чорбоғ воқеъ дар ҷамоати деҳоти бистсолагии Истиқлолият, ки аз 6 ҳуҷраи хизматрасонӣ иборат аст, чун маркази саломатии деҳаи рӯдакӣ пурра барқарорсозӣ мешавад. аз сабаби оне ки айни замон корҳои сохтмонӣ дар маркази мазкур бо ҷӯшу хуруш идома дорад, кормандони марказ фаъолиятро дар мактаби назди муассиса ба роҳ монданд. корҳои сохтмониро ширкати диёраи шаҳри Душанбе дар сатҳи баланд ба роҳ монда ва масолиҳи сохтмонӣ сифати баланд дошта, дар назар аст ки то охири сол муассисаи мазкур ба истифода дода мешавад. кормандони ширкати мазкур иброз доштанд, ки дар корҳои сохтмонии маркази саломатӣ сокинони маҳаллӣ саҳми назаррас дошта ва маоши моҳонаи онҳо сари вақт пардохт карда мешавад. кормандони маркази мазкур ки 38 нафарро ташкил мекунад, ба 10,000 аҳолӣ хизмати саривақтии тиббӣ мерасонанд. новобаста аз оне ки дар маркази номбурда корҳои таъмиру барқарорсозӣ идома дорад, кормандони тиб талош доранд ки пайваста корҳои оммафаҳмонӣ ва таблиғотиву ташвиқотиро дар байни ҷомеа пурзуртар созанд, чунки вазифаи ҳар кадоми онҳо беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ мебошад.